аз ӯ раҳмат хай барои пасос ва ҷумҳурии Тоҷикистон гами гариборо дар инҷа мехӯранд. Мақсад ина овардан ифтор барои ифтор ҳама чӣ. Аз ӯ раҳмат хай бо ҳамин мақсад тезтар роҳӣ мумкина хубтар мешавад. Бачаҳои сафоратро раҳмат. Хел хабар гирифтест, хел дору дармон чиро овардест. Раҳмат. Аллоҳ раҳмати шумо бад.